ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарвалани тоҷик. дӯстон, имрӯз 23 сентябри соли 2025 навори бениҳоят хуб кардем баҳри шумо. имрӯз хонаҳо ва квартираҳо ва хонаҳои замини ҳатто аст то 150 000 сомонӣ. хонаҳо аз Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Хуҷанд, аз нуқтаҳои хуби ҷумҳурии Тоҷикистон хулос. барои реклама кардан дӯстон метавонед ки муроҷиат кунед. касоне ки дар канали мо нав омадаанд, меҳмон бошед, агар хоҳишмандам як дуна лайк ва обуна шудан фаромӯш накунед. тамошо кунед навори имрӯзаро. нафароне ки дар Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан доред, борҳои ҷамъ карда дошта бошед, ширкати грузопирёз ки Акаи Хуршеда тавассиятон метавонем ки тӯли якчанд сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар метавонед муроҷиат кунед, омада худшон бортона аз ҷои зист омада мегиранд, аввалаш қадом баъдан соқ саломат ба ватан мебаранд. бачаҳо, борҳо бурда мешавад. Душанбе, Кулоб, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Руғонтепа, Моминобод, Восеъ, Ҳамадонӣ, Шаҳри Туз, Темурмалӣ, Калхозобод, Уялӣ, Хуросон, Фархор, Фахрободу, Калхозободу, хулас ба тамоми самтҳо борҳоро рӯй мекунанд. мегзарем ба илони якумон. илони якумон чие дӯстон? бениҳоят хонаи зебо дар Ҳисор, дар шаҳри Ҳисор, дар сентр. хулас дӯстон, дар доми 12 ошёнага аст. хиди хона бошад дар 5 ошёна, иборат аз 12 ошёна. ду ҳуҷра дорад, ҳамагӣ 40 метри квадратӣ. анаи қисмати дарун шай дӯстон, бинавози хитон боз дар пушти фароғат дар шаҳри Ҳисор. ду ҳуҷра дорад, 40 метри квадратӣ. ҳамин нархе ки дӯстон хитон дида истодаен 298 000 сомонӣ. ҳамин нарх нархи охирон аст. аз ин дигар муомила намешавад дӯстон. рақамҳои 907 36 42 42 занг бизанен. ҳам ватсап дорад ва ҳам дастӣ. бениҳоят дар нуқтаи хуб қарор дорад. нашоти ҳуҷҷатҳо, масъалаи обу свет ё дӯстон мушкилӣ намешавад. хайрдорҳо бошад, марҳамат кунед. ба дуюм эълон мегзарем. боз як хонаи фурӯшӣ, боз як хонаи бениҳоят арзони дигар дар ноҳияи Вахш будааст, дар ҳамин хидди районаш. як ҳуҷра дорад, хонаи заминӣ ва чор тарафаш дӯстон маҳкам кардагӣ. чор тараф маҳкам, якта временка дорад. бо нархи 150 000 сомонӣ, 6 сотиқи замин дорад. се рақам гузоштагем, телефони дастӣ, боз ду дигар ватсап. рақамҳои 813 82 44 44, дуюмаш боша бардоро охириш 47 78, сеюмаш 24 82. ватсап ҳам дастӣ. масъалаи мактаб дӯстон дур нест. пои пиёда як 10 минута роҳ ҳастай. масҷид камтар дуртаракай. магазини балниса иноам бардоро 10 минута роҳ аст. ина марҳамат. рақамҳои якара мондагиам, касоне ки аз ноҳияи Вахш, аз ҳамин хиди районаш хонахар бошад, занг бизанед. ба сеюм эълон мегзарем дӯстон. бениҳоят квартираи хуб ки бо квадрати калон, ҳуҷраҳо бениҳоят зиёд дӯстон, як тага ду тага нест, 4 ҳуҷра дорад, дар Гипразем аст, маҳаллаи Набаҳорда, дар шаҳри Душанбе. ҳамин квартираи фурӯшӣ доми 6 ошёнага аст. хиди хона бародаро дар 6 ошёна. оба бинен, об ҳаст. дар наздикӣ тамоми нуқтаҳои хизматрасонӣ наздиканд. 600 000 сомонӣ айни ҳол нарх карда истодан, боз аз номи канали мо. касоне ки агар занг бизанад, боз арзон мекунад. хонаи нағз, ҳуҷраҳош зиёд, квадраташ 85 метри квадратӣ. дар масъалаи ҳуҷҷатҳо дӯстон тамоман мушкилӣ нест. бе ягон мушкилӣ метавонед ки бародаро акада занг бизанед ё ки рафта хонаро аз наздик бибинед. рақамҳо 30 666 938, ҳам ватсап ва ҳам дастӣ яка. рости гап ҳавасм кард. агар худам ҳамин маблағ медоштам, харидориш мекардам хонаро. ба чорум эълон мегзарем. боз як квартираи фурӯшии дигар
ки дар шаҳри ваҳдат қарор дорад дӯстон, дар назди бозори боло. дар 9 ошёна аст ҳамин квартира. дом бошад доми 10 ошёнаага. иборат аз 2 ҳуҷра ва 48 метри квадратӣ. ҳолаташ бардор азиз, ҳолаташ ҳолати коробка. даруну монтаж катур кардагӣ. ана мактабу масҷид мағоза ҳамаш максимум 100 метр ёки 120 метр бардор дуртаракай. масъалаи ивазӣ бо мошин бо болои мақсад маблағ диҳанд меган мешава. кредит намешава бардор. ав ноҷада бо питёришка ҳастай. бениҳоят ҷошҷои хуб. фақат харидор рақамҳои 981 09 5407 ёки +49 1521 охириш 59 занг бизанед. ба илони панҷум мегзарем дӯстон. рақамҳомон нагибад, агар нафаҳмда бошед навора камтар қафо кунед бардоро. дар ҳар як 10 сонаи охир рақамҳои соҳибхона мондагӣ бибинед худтон. хона дар ноҳияи рӯдаки ҷамоат ё истиқлол дар фабрика аст назди коллеҷ. дар назди коллеҷ. ошёнааш дӯстон сокилнӣ, ҳуҷра бошад 2 ҳуҷра, квадратиш 54 метри квадратӣ дӯстон, бо нархи 260 000 сомонӣ. акамиқа нарх гуфтагиам бардоро, не ки боз муомила мешавад. дар ҳамин хона чизе ки дида истодем бардоро, бо тамоми чизи чораш. фикр накунед ки мақсад ягдона мегира ва шкафуша мегира, не бардоро. бо тамоми чизи чора. рақамҳои 718 60 94 13 маромад занг бизанед. муомила кунед када. мегзарем ба шашмин элон. элони шашмон чия? боз як хонаи дигар дар хуҷанд аст. бардори хуҷанд агар ҳам бошен шумо, дар 31 микрорайонаш, дар 4 ошёна. ҳамагӣ 37 метри квадратӣ, иборат аз 2 ҳуҷра бо нархи 325 000 сомонӣ. рақамҳои 975 84 88 44 ҳам ватсап ва ҳам дастӣ яка дорад. маромад занг бизанед. бардори хуҷандӣ рафта аз наздик бибинед. агар ки маъқултон шавад, боз сар як пиёла чой дӯстон метавонед ки шишта нашоти нархнаво боз суҳбат кунед. боз арзон мешавад. хулас таъмирш бошад бо таъмир. ҳамом ҳоҷатхонааш як аст дӯстон. отоплениям дорад. ҳолаташ бениҳоят ҳолати хуб. нуқтаҳои хизматрасонӣ, масъалаҳои обу свет дӯстон ё мушкил нест. ба ҳафтумин элон мегзарем. бениҳоят хонаи хуби дигар. 2 ҳуҷра аст, не ки квадратиш калонай бардоро. дар бохтар аст хиди ин квартира бардоро. дар назди светофори ёвар. дар 12 ошёна амин хона бардоро қарор дорад. 450 000 нарх карданд, не ки боз муомила. рақамҳои 001 62 94 94 маромад занг бизанед. хитон дӯстон бинед ки чӣ хел ҷои хуб дар хона. дар манзил макони обод. масъалаи обу свет ё бардоро мушкил нест. таъмир бо таъмир. ҳамом ҳоҷатхонаш бошад ҷудо. ҳуҷҷатҳома 100% бо нархи 450 000. ба ҳаштум элон мегзарем дӯстон. боз як хонаи фурӯши дигар дар гулистон будааст, дар қайроқом, сирдарё. шинавида бошед дӯстони азиз. дар ошонаи 4 айни ҳол қарор дорад хиди ҳамин квартира. 76 метри квадратӣ аст. иборат аз 4 ҳуҷра боз, 4 комнатаага бо нархи 470 000 сомонӣ. рақамҳои 995 4 охириш 20 метавонед ки шумо занг бизанед. 995 4 охириш 20. ака бардоро шумо ҳолат шадиден, шарт нест ки ман хонаро таъриф кунам аз нав бо тамоми чизу чораш савдо мекунем. мега акамон рақамомон нагибад, хоҳишмандам занг бизанед. элони наҳамон мегзарем. хонаи фурӯшӣ дар ҳисор аст, дар назди амонатбонк, дар ошонаи 4 квадратиш 47 метри квадратӣ, дар 2 ошона. рақамҳои 55 5 тана охириш 25 да марҳамат бардору занг бизанед. занг бизанед, маслиҳат кунед. нархша бардору нархша маслиҳат кунед акада. бо таъмири нави замонавӣ
ҳамом ҳоҷатхона бардору хуб, хона пони худ люкс кардагӣ. Нархнамо фақат тариқи WhatsApp ё ки дасти якада занг бизанен, акамо хитшон мега боз. Обу свет доимӣ, ду тайга лифт дора. Наздикии мактаба, садика, стадиона, поликлиника, парк, донишгоҳ да сентра да пашти бардору. Ба элони даҳум мегзарем. Боз як хонаи фурӯши дигар дар Душанбе, дар политехникум. Домдоми 5 ошонаага. Хиди хона бошад, дар 5-ум ошона қарор дорад. 37 метри квадратӣ ва аз 2 ҳуҷра. Рақамҳои 918 64 97 охириш 96 марамат занг бизанен. Нархи хонара 430 000 сомонӣ ака гуфта истодаанд бардору. Боз наки муомила дорад. Доми 5 ошонаага, хона дар 5-ум ошона. Расидем ба анҷоми барнома. Хоҳишманд дӯстон лайк дареғ надорен, дар канал ҳатман обуна шавен. Ҳамин хел хонаҳои хуб вақте ки ман равон кардам бардору, ман пешкаштон мекунам. Агар бошад барои савдо кардан хона, мол маҳсулот, техникаҳо ё квартира бардору, метавонед ки дар рақамҳои мо муроҷиат кунед. Имо, WhatsApp, Telegram ҳаст. Автотабеб 24 соат дар хизмати шумо бардору. ба шумо ташаккур мегӯм, то ҳамин дам бо ман будед. навори маро тамошо кардем. Ман аз ин миннатдор. То наврҳои оянда худованд ёру мададгортон бошад. Паноҳтон ба худо дӯстон.